ҳазрати сулаймон пайғамбар забони ҳамаи ҳайвонотро мефаҳмид. рӯзе дар лаби дарё нишаста буд. чашмаш ба мурчае афтод ва дид ки донае дар дахонаш лаби дарё наздик шуд. ҳазрати сулаймон фикр кард ки мурча ғарқ мешавад. аммо дар ҳамин лаҳза аз дохили об қурбоқае баромад, мурчаро фурӯ бурд. пас аз якчанд лаҳза аз нав қурбоқа баргашт, мурчаро ба хушкӣ баровард. аз дидани ин ҳодиса ҳазрати сулаймон ба ҳайрат омад. аз мурча пурсон шуд ки ин ҳодиса чӣ маъно дошт. мурча гуфт: дар қаъри дарё кирми нобиное ҳаст. худованд ба ман фармон додааст ки ҳар рӯз бояд ба кирми нобино дона барам, то аз гуруснагӣ намирад. ин қурбоқа маро ба назди кирм мебарад.